Салом алейкум, бачагон. Ин амира чӣ мегӯед шумо? Ин ами чист ба забони тоҷикӣ? Масалан, галия мелон астаги дар инҷо. Ба забони тоҷикӣ чиз мешавад? Мо мардуми айнӣ ҳандалак мегӯем ина, ҳандалак. Айнигиё урметаниё ира мезани гӯшот меҷумба. Кайф. Озиятайнам хеле мегирем. Пас инҷо тарбуз омадааст. 3 фунтай 4 доллараи хулоса. Ана майдакай рости гап, лекин ганда ба маззаи бовар мекунед. Ё бисёриш аз чиз мебиёянд, аз Африка мебиёянд, ё ки аз Южная Америка. Аз Южная Америка мебиёранд шуна. Ё ки бо инаҷана ихилиб дай бо. Я мелонай. Иша намедонам ин чӣ хели харбузаи харбузчаи майдакай намедонам чӣ мегӯянд ира. Мелон. Иш 1.89, ҳамун 2 доллар да хулоса, фаҳмиден? Лекин ман хеле ята мегирам, ҳандалакча, дӯст медорам ша. Пас ба ман бигӯед, ба шумо чӣ мегӯянд ҳамина? Инаша чӣ мегӯянд? Хи тарбуз калон нест? Ин тарбузи майда ҳай, лекин намедонам чӣ хели ном дорад бо. Хайнаша медонем. Яъне харбузаи майда, ана тарбузи майда, ана ҳандалак.